من قمر و سومن دولتمرادовна аз соли 2013 то инҷоим дар тӯи маъракаҳо домодию арӯсӣ ҳамчун санъаткор фаъолият менамоям. видеообращенияи ман ба тамоми мардуми тоҷикистон ин мебошад ки ба қарибии ман дар якчанд тӯю домодию арӯсӣ бо саронда Равшан Анаев иштирок намудем ки дар ин тӯй аз ҷониби ман либосҳои ғайрирасмӣ ки ба шаъну шарафи духтари тоҷик намезебад рақосагӣ кардам. рақсое ки ман дар ин тӯй карда будам аз ҷониби сароянда Равшан Анаев дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн карда шудааст. бевосита ман дар шабакаи иҷтимоии инстаграм суроға дошта ва дар ин суроға чунин видеонаворҳо паҳн карда нашудааст. ман барои либоспӯшие ки худам аз рақсҳои ғайримуқаррарӣ ки ба шаъну шарафи духтари тоҷик намезебад аз тамоми мардуми тоҷик бахшиш мепурсам ва ба мақомоти корҳои дохилӣ сипосгузорӣ менамоям ки сари вақт моро аз ин кирдорҳои ғайриқонунӣ ки мо огоҳ нестем огоҳ намуданд. ман кӯшиш менамоям ки дар оянда танҳо бо либосҳои миллии тоҷикӣ санъаткорӣ намоям. азиз, ин видеообращенияи ман барои ҳамаи шумо азизони дил. вақтҳои охир дар саҳифаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ ҳар гуна гапу видео аксҳои иғвоангез нисбати ман паҳн мегардад ки воқеъ надорад. бале ман иқрор мешавам ки чанд соли пеш ҷавон будаму ҳар гуна видео аксҳову суханҳои қабеҳ мегуфтам ва бо мурури айём хатои худамро фаҳмидаму пушаймонам ҳастам. бале пушаймонам ҳастам ба хотире ки ман як зан ҳастам, духтари тоҷик ҳастам ва духтари тоҷик ин гуна рафтору ин гуна суханҳо аз одоби духтари тоҷик дур будааст. яъне дӯстони азиз, ман тамоми видеову аксҳову суханҳое ки қабеҳе ки мегуфтам аз саҳифаи худам кур кардам.